пайвандони манораи абдуфатӯ сокини 25-солаи ноҳияи Файзобод аз натиҷаи ташхиси додгоҳӣ ки дар он марги ин зан бо эҳтимоли зиёд худкушӣ номида шудааст розӣ нестанд. ҷасади ин зани ҷавон рӯзи 22 июн дар манзили зисташ бо беш аз 20 зарби корд пайдо шуда буд. наздиконаш мегӯянд ӯ қасди худкушӣ надошт ва ӯро куштанд, вале мақомот мегӯянд ҳанӯз хулосаи ниҳоӣ ба даст наомадааст. абдуфатто мисоқов, падари манора, рӯзи 11 июл дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт хулосаи ташхиси дуввумро дастрас кард ки дар он ташхисгарон тахмин заданд ки шояд ӯ худашро корд задааст. ташхиси аввал низ марги ӯро худкушӣ номида буд, вале ин мард ки пас аз ҳодиса аз Русия ба Тоҷикистон баргашт тақозои ташхиси навро карда буд. дар ин ташхис аниқ нагуфтанд, вале ишора карданд ки мумкин аст худаш ба баданаш корд зада бошад. наход ки 26 кордро худаш зада бошад. ман гуфтам ки агар дастонашро бурида бошад боз бо ҳамон даст метавонад гулӯяшро бурад ё аввал гулӯяшро бурида бошад метавонад боз дастонашро бурад. мантиқан ин чизҳо ба ақл рост намеоянд, гуфт ӯ. ҳодисаро додситонӣ ва шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Файзобод таҳқиқ доранд. мақомот расман ҳодисаро тавзеҳ намедиҳанд, вале як манбаъ аз шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Файзобод бо шарти зикр нашудани номаш ба радиозодӣ гуфт ки пас аз дастрас шудани ду ташхиси дигар худкушӣ ё куштор будани ҳодиса маълум хоҳад шуд. ӯ гуфт ташхиси навбатӣ бояд дору истеъмол кардан ё накардани ин занро маълум кунад. ташхиси дуввум осори зӯроварӣ ва эҳтимоли таҷовузро аниқ мекунад. албатта мо наздикони ин занро дарк мекунем, вале барои дар оянда гап нашудан бояд ташхисҳо пурра анҷом шавад. агар ташхисҳо куштор гуфт аз рӯи он парванда мешавад, агар худкушӣ гуфт ҳатман одамоне ки ӯро ба ин ҳол оварданд ҷавобгар мешаванд. ташхиси якум ба он хотир худкушӣ гуфта буд ки аксари захмҳо ба зарба монанд нестанд, фақат дастону гардан бурида шудаанд, гуфт ӯ. шарбону модари манора мегӯяд духтараш ҳеҷ гоҳ дар бораи худкушӣ ҳарф намезад. ба гуфтаи ӯ духтараш дар хонаи шавҳараш зиндагии хуб надошт ва шавҳараш ҳамеша ӯро ба талоқ таҳдид мекард. коллеҷи тиббиро дар ноҳия тамом карда буд. мегуфт ки агар ҷудо шавад аз рӯи ихтисосаш кор мекунад ва 3 фарзандашро саробонӣ хоҳад кард. ҳеҷ вақт дар бораи худкушӣ гап намезад. ҳамеша дар бораи кӯдаконаш фикр мекард, ғами онҳоро мехӯрд ки азоб накашанд. хуштоманаш бо ӯ ҷанг карда буд ва шавҳараш маҷбур мекард ки аз модари ӯ бахшиш пурсад. ӯ мерафт, вале хуштоманаш намебахшид. дар он оила чӣ гап буду ба духтарам чӣ мекарданд мо пурра намедонем, гуфт ӯ. пайвандони шавҳари манора ба тамосҳои ба такрори телефонӣ посух надоданд. ҳодиса пас аз чанд рӯзе иттифоқ афтодааст ки ин занро аз хонаи шавҳараш ба манзили хурде дар маркази ноҳияи Файзобод мекӯчонанд. замони ҳодиса 2 духтар ва як писари хурдсоли ӯ дар ошхонаи манзили зист буданд. ҳамсояҳо низ гуфтанд ки ҳеҷ садоеро нашуниданд, вале ҳамон рӯз чанд наздики шавҳари манораро диданд ки вориди манзили ин зан шуданд. исми он нафаронро онҳо ба мақомот гуфтанд. манора соли 2015 ба як сокини ноҳия издивоҷ кардааст. аз ӯ 3 фарзанд мондааст ки калонаш 5 сола ва хурдиаш 6 моҳа мебошад.